ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи раште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза намуд бошад боз якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед маърамат сурат маълумотша дар ватсап имои моро икред, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои заминӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Восе, Регар ва территорияи Рашт, шаҳри Бохтар ва территорияи Ваҳдат ҳам ҳастад. боз квартираҳои фурӯшии арзон аз территорияи Душанбе бо нархҳои 190 000 сомонӣ аз райони Сино ҳастад, бо аз тарафҳои Зарафшон квартира, боз аз тарафҳои шаҳри Бохтар ҳам квартира ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, маърамат рафтем. якам замини фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон, замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рашт, дар кӯчаи дашти Рашт гуфтага ҳастад соҳибшон. боз такрор мекунем ки ноҳияи Рашт, кӯчаи дашти Рашт ҳамин хел ном доштае. агар ягон ҷо ки нафаҳмида бошед, занг зада мепурсед, ҷои беҳтаринда гирдванаш полни худ одамо зиндагӣ доранд. уже дар ҳаминҷа як дона замини холӣ мондае ки амирам уже проектош фундаментош тайёр аст. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони азиз ки як чанд дар хона фундаментош рехтагзад ва проекти дуошо нахоҳем ҳамин хел проект мекунем, нахоҳем метавонем ки дигар хел кунем. хоб дӯстони азиз, аз роҳи калон мегӯяд то хундара ҳамагӣ мегӯяд 30 метр роҳ аст. аз роҳи калони ҳамин калон 30 метр то ҳамин замина роҳ аст. об дорад, об свет ҳаста, гирдванаш полни худ одамо зиндагӣ доранд. хай мактаб, мағозаҳо дар наздикиш. ин ҳамин проект ҳамин хел хона мешавад. гирдванаш бо сетка бо ҳар чикати маҳкам катагиай. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ, кадоме ки мегирад боз арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамошон аст, аввалон позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо, ватсап ҳардуш пайваст аст. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. обсвет ҳамаи шадош муҳайё, маърамат занг занен дар ноҳияи Рашт. дем хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар кӯчаи Дониш. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагии тайёра ки 2 калидор, як веран, як баня, як кухни, як яъне ки ошхона, як тайдига подвалам ҳастад. 5 сотиқ замин 4 дар хона кардагии тайёр, обсветчам ҳастад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва дарахтони мевадиҳандам дорад. дар ин хонаҳо ремонт дорад, барои зиндагитон 100% мешавад. ошхона, баня, 2 калидор ҳамаш аделин медорем, фақат зиндагӣ мекунем. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ, кадоме ки мегирад боз арзонтара мешавад. ин хонаҳошон ремонти хуб дошта барои зиндагитон 100% мешавад. гирди ванаи хонаҳо полни худ маҳкама ки 4 дар хона дар оншон кушод аст. якум рақамошон аст, вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон номрои мегафон аст ки инашам кор мекунад. кадоме ки мехара бо арзонтарам кардан метиҳем, мегӯяд соҳибшон, маърамат тамос гирен. хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ будае. дӯстони азиз, ноҳияи Восе, кӯчаи Дониш. маърамат бо як бор дигар бо занг занед, бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. нархи хона 200 арзон мешавад. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед маърамат сурат маълумотша дар ватсап имои моро икред, мо фурӯшда мегузорем. лайкҳо разанен даряқ надоред ва силкаи навори моро дар ватсап имо имконият бошад падилсаш кунед. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе пойтахт дар Зарафшонда қарор дорад. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад. 48 квадрати метрае ки бо обсвет таъмин астад. ҳоҷатхона, ошхона дорад, яъне ки ҳоҷатхона, ошхона, баня. хона мегӯяд тоза, ки мегӯяд ремонт кардагӣ ҳастад. харидори аниқ боша мегӯяд бо ҳамин нархи гуфтагишона бо арзона мекунанд. аз нархи гуфташ яъне савдо дорад. нархи квартира мегӯяд 300 гуфтасем бо арзона мекунем ва ин ҳамҷа рақамошон мегафон аст ки кор мекунанд. одамоне ки наличи сумкати харидори кан карда бошад, омада мегӯяд даруни квартира ҳама ҷоша бина мегӯяд, мисол арзон мекунем, ай нархаш бо ягон сум савдо дорад. хай маърамат квартира нархаш қимат нест, 300 духонага территорияи Зарафшон,
хай бо як бор дигар занг занем маълумотои бештарша гирем. Фақат барои одамони харидор мегӯяд мисол маълумотои бештарша фаҳмода метиҳем. дӯстон лайкҳо аз шумо ва хонаҳои нав модан аз мо. чорум замини фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар дачаҳои чилӣ гуфтага аст соҳибош. ноҳияи ёвон деҳаи яъне ки дачаҳои чилӣ 6 ротиқ замин масофат дорад ки 5 дар хона фундамент рехтагӣ аст ки 5 дар хона ошхона баня дурмушта. об свечам аст бо мегад ҳастай оби тобистона ва оби зимистона ду намуд ҳастай. як калидор як душ мегад дар дурини ҳамин фундаменти обши 5 дар хона як ҳоҷатхона як баня як ошхона кати ҳамаш фундаментош рехтагӣ ва дурушам пур кардагӣ. фақат деволтона бардошта хонара сар мекунем. обши ҳамаш мегад нархаш 85 тай бо арзонтара мешавад. 85000 сомонӣ дӯстони азиз ки бо ягон сум муомила мекунанд ва 6 ротиқ замини ҳамвор. нархшай арзон аст ки бо хай кадоме ки аз тарафи ёвонай худаш медонад. ин ҳамин рақамошон аст тисел кор мекунад. марҳамат дигар маълумотои бештарша гирен. фақат лайкора фаромӯш накунед. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода регар дар тарафҳои границаи ӯзбекистон гуфтага аст соҳибшон. шаҳри турсунзода тарафҳои границаи ӯзбекистон ҳамин хел маълумото навистиям. агар ягон ҷоша ки нафаҳмида бошед аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 8 ротиқ замин масофат дорад ки ду дар хона кардагӣ аст ки як калидор як ошхона баня ҳоҷатхона. хоб хона мегад якта калидори 10 метра якта ҳоҷатхона ошхона дар дурини хонаҳо мегад шкатор кардагӣ аст. боз навес дорад бо ҷои навеси ҷои мошин монӣ. об свечам аст хонаҳои навсохт аст яъне ки ремонтош нопурра. дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 135000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. дар тирезаҳош часпондагӣ аст шкатор кардагӣ аст фақат камтар корборош мондагӣ аст. дӯстони азиз хай бо чӣ хеле ки рақамошон мондагӣ аст бо худтон занг зада маълумотои пурраша мегирен. 135 та арзон мекунад. ин рақамошон аст мегафон кор мекунад. ба кадоме ки аз территорияи регар ҳамин тарафо ҳамин хел хона ки лозим бошад марҳамат тамос гирифта бештари маълумотша пурсида гиред. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон аз территорияи шаҳри бохтар аст ки шаҳри Қориғонтепа квартира дар маркази шаҳр дар кӯчаи кайҳонавардон гуфтагӣ аст дӯстони азиз ки маркази шаҳр ҷои хуб дар духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 50 квадрати метра бо свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня дорад. ремонти хона хай намихел аст ки яъне ремонти замонавӣ неу яъне намихел средни гӯем барои зиндагӣ. худаш дом 5 ошона мега соҳибшон дар дуюмаш қарор дорад. дарошон кушод 50 квадрати метр. квартира ҳам фурӯхта мешавад ҳам алишӣ. кадоми сумкати мегирад 230000 сомонӣ аст бо арзон мешавад. кадоме агар ба ягон хона алиш мекунад аз территорияи душанбе кати алиш мешавад. яъне ҳамин квартира ба хонаи дар душанбе буда алиш мекунад. яки ягон одам агар дар кор ки боша ҳамин квартира шаҳри бохтар буда ба хонаи дар душанбе буда алиш мешавад. хоб ин ҳамин рақамошон аст вавилон кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамот дигар маълумотои пурра ва 100% гирем. дӯстони азиз мо фақат рекламада мегузорем. агар ки шумо ҳамин хел квартира замин мошин ягон чиз дигар чизе ки дошта бошем барои реклама мо дарои кунем мо немихе фурӯшта мегузорем. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт дар райони фирдавсӣ дар ҷамоати дарёбод гуфтага аст деҳаи сари киштӣ боло ҳамин хел наистиам. шаҳри душанбе райони фирдавсӣ ҷамоати дарёбод деҳаи сари киштӣ боло 6 ротиқ замин масофат дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст ки як ошхона як баня як кухни гирдаш маҳкам об свечам ҳаста. дастрош намагад фурӯхта мешавад бо нархи 185000 сомонӣ. бо камтар дигар мегад муомила мекунем. 185 тай бо арзон мешавад. территорияи фирдавсӣ дохил мешавад ҷамоати дарёбод деҳаи сари киштӣ боло. ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст марҳамат занг зада бештар маълумотша гирен. кадом намуди ки хона замин квартира ки мехарен дар комментария пурра кардан нависед ки аз куҷо мехарем. мо агар ки дар видеои оянда ки ёфтем якум шуда шумода пешкаш мекунем. фақат илтимос ва хоҳиш ки дар таги видео нависед дар ватсап имо
نه که مدای خیلی خونه داره کنه تنها در یک ویدیو. هشتم کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان. کوارتیر فروشی در تریتور شهر دوشنبه در محله گیپرازه گفتگی است. کوچه یوسفی دومی 79 نزدی مسجد صدیق مکتب پنجو بزرگ گیپرازه همش در نزدیکیشه. دومی 5 اوشونه. خب یک خانه کوارتیر است دوستان در پنجم اوشونه قرار دارد. 23 کвадрат метр یعنی زیوتیش کتی آب سفید دارد. آشخانه بانیکوخونه کاندیسیونر ترمیز قطعش میستد. ремонти خانه سریده که برای زندگی خیلی خوب می شود. یک کاندیسیونر یک ترمیز دارد که این نشان قطعش پدرکا یعنی میتیان. همه چیزهای نزدیکی در همه چیزهای لازمی در نزدیکی شد. یعنی مسجد کلان صدیق مکتب بزرگ همش در نزدیکیش. 5 اوشونه دو масте که میسو открытый лестница. دستروش намегад фурохта мешад бо нархи 190,000 сомоне که боз арзон мешад. ами гардиши сахват да мега соҳибшон 190 таш мега бо ягон сум муомила мекунанд. خب این همی کوارتیر این همی رقمشون است تیسل کار میکنه. با کدوم شما که از سراتور گیپرازه سخوات که همی کوارتیر که لازم شد مرامت زنگ زنین. نه که ریموتش کداگی نیست ریموتش سرید نیه خودتو ریموت میکنین مرامت. نهم خانه فروشی نظری حولگی نوبتی است دوستان. خانه فروشی نظری حولگی قرار دارد در شهر وحدت در دهه جوانی گفتگی است. صاحبشون خانه تایور همگی 4 سوتق زمین محصول دارد که 3 در خانه کردگی تایور است که در تریزهای نو چسباندگی. این هم خیلی خانه این هم خیلی سیستمی خانه میگد ریمون کردگی است. یک درونوشا صورتوشا روان نکردیان ممکن خش کاتور مانتاژ هم کردگی باشه که خانه میگد تایوره. دستروش نامگد فروخته میشد با نرخ 150,000 سومانی باز ارزان میشود. شهر وحدت دهه جوانی این همی رقمش است. مگافون کار میکنه. با کدوم شما که از تریتور وحدت که خانه که لازم باشد مرامت تماس گیرید. اگر شما در همه خیلی رکلام های خانه ها زمین ها ماشین ها یگان تکنیک چیزی که برای فروش داشته باشین مرامت رو کنید ما فروش میگذاریم. تا ویدیو آینده خدا نگهدار همه شما.